салом алайкум ҳамдиёрон. Як маризи дигар ба мо муроҷиат кард дар санаи 27 ки бо ташхиси нуқсони модарзоди дил. Тетрадаи фало яке аз нуқсонҳое ки дар ҷумҳурии мо бисёр ба назар мерасанд ва бо номи кабути дар байни мардум машҳур аст. Яъне фақат кабут бошанд нуқсон ҳисоб мекунанд. ҳамин ҳисоб ин гуна беморон аз роҳгардӣ ва ҳисоби нафаскашӣ азоб мекашанд. то ҳол беби оишае ки ба мо муроҷиат карда буд, қариб ки зиёд роҳ гашта наметавонист, якчанд қадам мемонд дам мегирифт. ҳамихел бо кабути зиёд, бо сатуратсия, яъне нафасе ки бояд дар меъёр сад бошад, дар ин духтарча 65 то 70 буд. мо бо тайёрии кӯтоҳмуддат дар санаи дуюм амалиёти ҷарроҳӣ гузарондем. ҷарроҳӣ пурраи нуқсон гузаронида шуд. ҳоло бошад имрӯз ба шуъбаи умумӣ гузашт. ҳолаташ бисёр хуб аст, вақташ хуш аст. вақте ки худаш абади амал мебинад ки ангуштони дасту панҷа сафед мешавад, хеле хурсанд мешавад. кӯдакчаи калон ки ҳаст ин чизҳоро тез дарк мекунад. ана ҳолаташ иншоалло хуб. мо ба рӯзҳои наздик метавонем ба хона ҷавоб диҳем. саломат бошед.